ҳамҷорони азиз салом алайкум. Мана имрӯз мо боз як ҳилаи дигар кар содем оиди обёрӣ кардани боғи Чорбоғ, боғи ман. Дар ҳамин дарае ки доим сел меравад, мо ҳамҷа кофтем, об буромад, мана обаш. Ва ҳамин турбаро ман қариб 6 метр филтр кардан, паноҳошро болгарка буридем. ҳамин турбаро мондем, қубурро мехаш сангҳои калон мепартоем то ин ки обаш обгузар шавад. инҷа ҳавз шудагӣ буд ва даруни ҳамин мехоҳем насоси ракета партоем, насоси калон. Ва боз ана ин обе ки сойча меравад, инро ҳам аз ин ҷо ҷӯйборча карда болояш хушк кунем. ин сой дар август ҳамхеле кам мешавад, баҳорон бисёр калон аст, дарёча ҳаст ва ман қадар сойча мешавад. Намедонам трубаи 35 кифоя бошад ё 25 кунам. анамин обро мо худо хоҳад ин баклашоҳо роз мо тоза мекунем. анам хеле обро мегирам, ҷӯйбор канда бо ҳамин экскаватор мебарем дар ҳамун гирди дохили ҳамун сангҳое ки ман ҳавз кардам ва баъд пури санг кардам сар метиҳем то аз сурохиҳои ҳамун қубури 400 мо мондагӣ дурояду ҳамунҷо мо насос мепартоем. худо хоҳад инҷо ҳоли мо свет мебиёрем. аз ин ҷо то боға 1.5 километр шланг мекашем, қубур мекашем, лула мекашем. медонед чӣ, як ПМК аст ку ПМК кор мекард. ҳамин рӯз ранги як ПМК кор кардем. аз ҷонамонам сер шудем дар ин азоб. ҳамин экскаваторро бо ҳамун мошина овардем. ин як дунё пул мешудааст. ин қубурро дар хона дуруст кардем. инашам як 3000 да фақат сварши гирифт. 1500 сумда мошина овард. инҳоро пулаша нагӯям ки метарсед. хулоси гап барои ободонии ватан, ободонии боғҳо, обод кардани боғҳо, ниҳолхонаҳо кардан чӣ қадар мана мо меҳнат карда истодаем ки то ин ки мо боғро обод кунем. манам хеле ман ҳавз кардам ва пур аз санг мекунам ки бехи сангҳо сурохӣ бошаду об равад. об чашма аз ин ҷо биромад. вақте мо ҳаминҷоро кофтем, аз ҳамин ҷо об чашма зада биромад ва ҳавз шуд. акнун мебинем чӣ мешавад. ҳамихел насосро оли бо сангро баланд мебардорем то анами қадар насосро болоаш меандозем. баъд ҳамихел ҳамун рахқати қубура мебарем. ана ҳамҷорони азиз, ин аст имрӯза меҳнати ман. ина бинед, ин мардак як замини ҷар пур аз поруро маҳкам карда дарахшондааст. офарин ба ту. мана ҳамҷорони азиз, ман хел як дуо кунед ки ҳамин дафъа кори ман барор гирад, баро ки боз маблағи бисёрро қарзу ҳавола кардам, мана сарф кардем то ин ки об барорем. ҳамҷорони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони ҳар як шумо бошед.